салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. дар навори имрӯзаи мо наворҳои мо дар бораи ҳамн биогумус аст. хоб ин биогумусҳо чист? Ин биогумусҳоро аз лаборатория гузарондагием. Ин бе ягон химикат ҳамн маҳсулоти шумо ба самар мерасад, яке пухта мерасад. бисёри одамо деҳқонанд ки ҳоли намефаҳманд ки чӣ хел кардан деҳқониро. Картошкаҳо дар ҳамн биогумус, яъне ки ҳамин чиз биогумус аст. Факт ва эффект, ҳамн далил, ин ҳамаш таҷриба аст, барое ки дар таркиби ин аз 20 зиёд макро ва микро элемент мавҷуд аст дар ҳамин гумус. Ҳамин мисол биогумус аст. Инҳоя чӣ тайёр мекунад? Инҳоя албатта кирмҳо тайёр мекунад. Ина аз ҳамн давлати Ӯзбекистон овардаги мо бениҳоят ҳамн чӣ мегӯяд ҳосилнокиро баланд мекунад, иммунитаи заминро мебардорад. Инҳо аввали корба ина як квадраташа, як квадрати ҷои ҳамина 10-15 сантиметрша гирифта ду банан коробка ҷо мекунем. Хоб бардоро мо ҳозир қарор дорем дар ҳамун даруни гармхонаи мо як 25 маротиба ё 26 маротиба шуд ҳамин ҳосила мечинем ки ин ҳозир уже тирамоҳа. Инами теплисо як 90 боша, и 390 мешавад. И ҳам порое ки тайёр кардагием. Ва ана хел китобҳо дорем. Мана китоб нависагием ки касе ки агар ким харидорӣ кунад аз мо, ҳамин китобҳоро мо ба онҳо ҳам хел бонус метиҳем. Ким ки ӯзбек бўлса агар акалар манашита яна ӯзбекчаси ҳам бор мана ичида полни версия бор, қандай парвариш қилинад, нимадан қорқад, ҳамаси ёзилган. 900 17 22 25 бояд ягастай 900 900 35. Хоб ҳамун кофера гарм када ёнбора ябарак не худохоҳ ҳозир нишон медиҳем ки ин биогумус аз чӣ истеҳсол мешавад ва натиҷаҳои иро ҳозир шумода нишон медиҳем. Салому алейкум ака. Ва алейкум ассалом Баҳромҷон. Хуш омадед ба хонадони мо. Хоб ассалому алейкум бардаро, ҳамватано ва ҳамчунин ки мегӯем шабакаи Нарх ТЖ. Хуш омадед ба ин канал. Хоб бардаро, касоне ки меҳмон ҳастанд дар ин канал, ҳатман аз шумо хоҳиш мекунем ки видеоро то охир тамошо карда, як видеои беҳтарин мешад, то охир тамошо карда худо хоҳад ҳамун лайк, подписатсия ва поделитсияро фаромӯш накунед ки ҳозир ин навори карда истодаги мо худо хоҳад мекунем ба ҳамаи деҳқонҳо ва ба ҳамаи ҳамун боғдориҳо бениҳоят фоидаи калон дорад. Яъне ки мо дар бораи чӣ ҳозир навор сар мекунем? Ин навори мо дар бораи, агар шумо чӣ гуфта истода бошед, ин наворҳои мо дар бораи ҳамун биогумус аст. Биогумус аксарияти шумо шунидагӣ ё аксариятон нашунидагӣ ҳастед. Ин чизҳо биогумус, яъне ки упаковка карда мондагӣ, ин барои ҳамун бозорҳо, яъне ки барои магазинҳои аграрӣ бурда мерасонем. Хоб бардаро, хоб ин биогумусҳо чист? Биогумус ин барои ҳамун растанӣ, яъне ки барои деҳқонҳо, барои кишоварзон бениҳоят фоидаи калон дорад. Масалан, биогумус дар таркибаш аз 20 микро ва макро элементҳо дорад ки ҳамун растаниро дар ҳамун таги решааш ё ки гӯем дар ҳамун баргҳоаш мешапед, ҳамчун витамин. Ин удобрение мебошад. Бародаро, удобрение. Ман агар ӯзбекҳо бошад, агар биоорганик оғутлар нависага, ин биоорганик ҳамун витамин мешад, яъне ки удобрение барои ҳамун растаниҳои помидор, бодринг ё ба дигар боғдорӣ, барои чизе ки ҳамин дар замин реша дорад, барои ҳамаи ҳамун фоидаи калон дорад. Хоб бардор, инҷа ба як чиз нишонда гузарам. Ман инҷа ба мо ҳамун аз ин биогумусҳоро аз лаборатория гузарондагием дар ҳамун шаҳр, яъне ки дар Душанбе дар пойтахт гузарондагием. Ҳаминҷа ба нависае ки хулоса ва тавсияҳо натиҷаи ташхиси агрокимиявии намунаҳои биогумус муайян намуд ки дар таркибаш миқдори моддаҳои ғизоӣ нитроген, фосфор, калий ва гумус дар дараҷаи аз ҳад баланд қарор дорад. Хулас инаша баъд мефаҳмонем. Хоб бардоро, ин аз тарафи чӣ гӯям, аз тарафи экологӣ чиста ҳосили хуб метиҳад ки ин бе ягон химикат ҳамун маҳсулоти шумо ба самар мерасад, яке пухта мерасад. Мумкин ки ҳамин мо агар ҳаракат кунем ҳамин корро, ҳамаи ҳамин кишоварзон агар аз ҳамин истифода барад, мумкин ки як 20% ҳамун касалие ки аз химикат дар ҳамун танаи мо мавҷуд аст, мумкин ки камтар шавад. Барое ки ҳозир бениҳоят зиёд бо химикат хати маҳсулотро парвариш мекунем. Ман шахсан худам деҳқонам бардаро.
ман аз шаҳри Бохтар Маҳмад Саид номи ман истеҳсолкунандаи ҳамин биогумусам. бо ҳамун худамонам як канал дорем дар бораи биогумус. Оливия ҳамаша нишон метиҳам. Як номи канал биогумус ТЧК. хоб ҳамун кофера гарм када ёнбора ябара кунем. худоха ҳозир нишон медиҳем ки ин биогумус аз чӣ истеҳсол мешавад ва натиҷаҳои ира ҳозир шумода нишон медиҳем. хоб бародаро кофера агар хӯрда бошен иншоалло ёнбара кунем баракӣ. ҳозир мо шумода гуфта мегузарем ки натиҷаи ҳамин биогумусе ки мо дар хок дар ҳамун чизҳои пусидагӣ яъне ки компост мегӯяд порое ки мепусад баъд ҳамун гирифта истифода мебарад. бисёр одамо деҳқонанд лекин ҳоли намефаҳманд ки чӣ хел кардан кор деҳқониро. ман имҷа мо нишон додагем ки ман ин картошкаҳо мана ин ҳамаш таҷриба аст. мана картошкаҳо дар ҳамун биогумус яъне ки ана ҳамин чиз биогумус аст. мана дар картошка кордагӣ мана картошка худаш где-то почти 1 метр дароз шудааст. хоб ина ҳосилаша баъд нишон метиҳем. майнаш ҳамун тезакҳои индискӣ. хоб анинҷаба як вақт ба мо бардаро ҳам хок ба ин хокҳои замини худомо уже аз зарбаи ҳамун доруи химикатӣ чӣ шудагӣ наркоман шудагӣ шӯр шуда рафтагӣ ман имҷаба баромад. ман ҳамин чизҳо баромаду помидорҳо баромад бодринг баромад лекин қоқ шуда рафт. айнаш ҳамун пусидагӣ порои пусидагӣ яъне компост меномад. инаш помидораш ва яш бодрингаш. хоб ана инаш бошад дар ҳамун биогумус парвариш ёфта истодааст. ман нигоҳ кунед ки дар биогумус чӣ хел парвариш меёбад. факт ва эффект ҳамун далил ин ҳамаш таҷриба аст. баъд ҳамина ҳоли мо шумо бо ҳамун кадрҳо ба монда метиҳем ки рӯзи ҳамун шапидагиша бале каналмдам ҳаст. агар кадоме агар хоҳад даромада тамошо мекунад ки ҳамун як рӯз ба ҳамаша шапидагим лекин ҳамаш як рӯза баромаду ин хок мурд рафт. майнаш инкишоф наёфта истодааст. майнаш уже мана баланд шуда бениҳоят хуб барое ки дар таркиби ин аз 20 зиёд макро ва микро элемент мавҷуд аст дар ҳамин гумус биогумус. хоб бародаро яке аз онҳо агар яке шумо агар пурсед ки биогумус чӣ ҳолат дорад яъне ки намудаш хеле аст. мана намуди ин анам хеле аст. мана ҳамин мисол биогумус аст. мана ин биогумус бисёро мегӯяд ки аз чӣ тайёр мешавад. ҳам хеле аст. ин биогумус бародаро аз ҳамун чизҳое ки мепусад муср аст. мана хоб ҳамун каҳҳое ки мепусад ҳамун тагои гову мол рӯфта мегирем мисол як ҷо бурда мепартоем ё алов мезанем ё ҷугорие ки поя дорад буттаҳоша мисол мепартоем бисёр одамо ё алов мекунад як ҷо мепартоед вай ҳамаш исроф аст. яъне ки ҳамун агар пусонда биогумус агар тайёр кардан бошад ин основной бо ҳамун аввалаш основнояш бо ҳамун порои гову молу чорвои гӯсфанду харгӯшу аз ҳаминҳо тайёр мешавад. хоб бародаро ина чӣ тайёр мекунад. ҳам хеле бо саволҳо додан шумо мумкин аст ки инҳоя чӣ тайёр мекунад. инҳоя албатта кирмҳо тайёр мекунад. кирмҳои сурхи боронии Калифорния меномад ки ин кирмҳо манам хел кирмҳо бародарам соли 1948 ина давлати Америка штати Калифорнияда ина дурага кардагиай. ҳамин кирмҳоро дурага кардаи ин ҳам ҳамин ранги ҳамин кирмҳои заминӣ ки лойхӯрак меномем мисли ҳамун барин аст. ҳамун ягон фарқият надорад лекин инҳо хок ё лой ё дигар чиз намехӯрад. фақат ҳамин пору мехӯрад ва ҳамин чизе ки мепусад. мана мисол ҳамун наворуба агар даромада канали худам даромада тамошо кунад мандарин оварда парфтаги будам. хоб пиёз оварда парфтагам сабзиҳои пусидагӣ оварда парфтам ҳам хел пур карда парфтам сабзиҳо даже ҳамаша хӯрда партоф. ин чизҳо ҳамаи ҳамуна мехӯрад. ман ҳозир ман шумо ба як ҳамин кирмҳо як нишон диҳам. мана ҳамин хеле асту. бале инҳо ҳамун ино дурага кардагиай. мана ина аз ҳамун давлати Ӯзбекистон овардаги мо тӯли 1.5 сол шуд ки мо ҳамин парвариши ҳамин кирмҳои Калифорния яке истеҳсол кардани биогумус хати машғулем. мана бародаро
анам хеле ҳолат дорад инҳо. Ин ҳамун основной барои ҳамун касоне ки деҳқонӣ мекунад ё ки дар деҳқонӣ худатон медонед ки обязательно бояд чӣ кор кунад. Деҳқон пору мехарад, дар заминаш мерезад, лекин ҳамин агар бо усули бо ҳамун поруҳое ки мехаранд амуна бо усули бо ёрдами агар ҳамин кирмҳо агар хӯронда биогумус карда агар тияд бениҳоят ҳамун чӣ мегӯяд ҳосилнокиро баланд мекунад, иммунитети заминро мебардорад ва ҳамун ҳосилнокиш хуб ки шуд зиндагии деҳқон фаровон мешавад. Мана ва ин болошо барои чӣ маҳкам кардаги бо баргоҳ галтаги ин болош ин боло ин маҳкам кардаги ман сабабаш ҳамин аст ки ин ба офтоб маҳқул нест, офтоб намефорад, ин ба барои соягӣ шудан ҳам хел мондагим ва ин баргҳо бои насика бошад. Ина хел ҷамъ карда ҳамаша ман чӣ хеле гуфтам ки чизҳои пусидагӣ ин нағз мебинад. Ин барг беҳтарин озуқаи ҳамин кирмҳо аст, аз ҳама беҳтарин ва аз ин бениҳоят ҳамун биогумуси басифат тайёр мешавад ки бо чӣ қадар бақувват аст. Ин баргҳоро ҳамаша хел ҷамъ карда якҷоба мемонему. Зимистони насиб бошад қатъи ҳамун поруҳо, яъне ки бо ҳамун поруҳои гову мол ки мебиёрем ҳамҷава ҳамун қатъи аралаш карда баъд мепартоем. Ин кирмҳо баъд аралаш кади ку ира баъд чанд қадар тайёр мешавад? Чанд қашид тофтагитон ба баъд кай тайёр мешавад? Бениҳоят саволи хуб додид Баромҷон. Инҳо аввали корба ина як квадраташа як квадрати ҷои ҳамина 10-15 сантиметрша гирифта ду банан коробка ҷо мекунем. Ду банан коробкаи ин як квадрат ҳисоб мешавад. Ин албатта ба фурӯшам ҳаст. Аз ҳамин кирмҳо мо ба ҳамн чанд қадар ҷо бурда додагем, мисол ба тамоми ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон бурдагем беғарз ҳамун тобе марказ. Худо хоҳад аз вай тарафам занг задан, пурсон шудан, ба ҳамин чизҳо шавқманд шудан, вай тараф баям мебарем. Лекин Хуҷанд, Панҷакент, шаҳри Туз, Қабадиён, Кӯлоб, Восе, Данғара, Ҷиргатол, Лахш ҳама ҷоба бурда додагем. Регар бале каналам бо дар онда тамошо кунад, агар унҷава мебинад ки мо ҷоба рафта бурда додагем деҳқоно чӣ хел фоида диданд. Хоб ина вақте ки ҳам ду банан коробкаша мебарем, яъне ки ду банан коробкаша бурдем, ин ҳамун 10 метри квадрати ба 10 метри квадрати поруя тайёр мекунад. Тарзи тайёр кардани пору ҳамун каналова ҳаст, ҳамаш ҳастак. Ё ки занг зад гуфта метем ки аввал поруя чӣ хел тайёр кардан дар кор. Поруя вақт тайёр кардан 10 квадрати метр ба ҳамун ду банан коробкаи ҳамин кирма бурда ҳамҷаба ҷо мекунад. Вақте ки ҷо кард, байни як моҳ ба баландии ҳамун аввал 20 сантиметр, яъне ки як смен блок 20 сантиметр мешавад, ҳамуна пур мекунад. Як квадрат кирма бурда ҳамун 10 квадрат ба ҷо мекунад. Вақте ки ҷо кард, 30 рӯз ба вай хӯрда ҳамаи ҳамун 20 сантиметр баланди 10 квадрата хӯрда тамом ки кард, вай пас мешинад, яъне ки 10 сантиметр мешавад. Баъд уже пас аз 30 рӯз ҳамун шохин қатъи як бор рӯгардон карда 3 рӯз пас аз вай баъд боз ҳамун поруи тайёр кардагӣ 5 сантиметр далифка, яъне ки озуқа дабавид мекунад ки ҳамун вақте ки партов мисол 12 ё 16 рӯз ба ё ки 15 рӯз ба хӯрда мепартояд, баъд уже ду рӯз кам шудан мегирад. Вақте ки вай хӯрд, уже ҳамун одам ба худаш маълум мешавад, аён мешавад ки значит ин кирмо хӯрд партов. Баъд 8 рӯз, баъд 6 рӯз, баъд ҳам хел 4 рӯз, 3 рӯзу 1 рӯз мебиёд ки ҳам хел мепартоид, саҳари мебиёд ки тамом шудагӣ. Полни озуқаша хӯрда тамом кардааст. Вай вақта уже 3 моҳ мегузарад. Вақте ки 3 моҳ гузашт, ҳамин пору 40-50 сантиметр ба мехезад. ҳамин ҷош 40-50 сантиметр мехезад. Вақте ки хез, унҷа ба уже донед ки значит 5 сантиметр ки партофтед, ин уже як рӯз ба хӯрд партов. Пеш чӣ ба ина мисол 15 рӯз ба якум далифка я 15 рӯз ба хӯрд. Барое ки ин кирмҳо як ҳафта ба якта тухм мемонад, аз 15 то 20 рӯз аз якта тухми ҳамун аз 2 то 14 доная ман худам ҳисоб кардаги ман ҳамун личинка, яъне ки чӯҷа ҳамун кирмбача мебурод. Вайҳо байни агар пору озуқа нағз бошад, мутобиқи ҳамин хушрӯ бошад, байни 70 рӯз ба уже вайҳоям бо тухмония сар мекунад. Барои ана ҳамун 3 моҳ ба бениҳоят зиёд мешавад. Вай ҳамун бо ҳамун 10 квадрата баъд аз гирифтан, тарзи гирифтанашам агар хоҳед гуфта мегузарам, як чой гарми дигара брезе тамошо кунед, гӯш кунед. Хоб
баъд аз 3 моҳ ки гузашт, 3 моҳ гузашт, баъд ин ҳамун нигоҳ мекунед ки уже баланд шудаги ин кирмоя снимат кардан дар кор, яъне ки биогумуса гирифта ҳамун деҳқону истифода бурдан ки ба фурӯш баровардан дар кор. Вай вақт ба чӣ хел мекунем? Як 10 рӯз тоқат мекунем. 3 моҳу 10 рӯз, 3 моҳ 15 рӯз, 3 моҳ 20 рӯз, мумкин 4 моҳ равад. Тоқат мекунем. Баъд аз охирон далифкае ки ман мисол ҳамин пур шуд, охирон далифкаша ждат мекунем ки 10 рӯз гузаштми уже ҳам ба 5 сантиметр бо озуқа партофта, 5-7 сантиметр озуқа партофта. Унҷа ба кирм бисёрай 1 килограмм шакар байни ҳамун 10 квадрат 1 килограмм шакара пошида баъд об задан дар кор. Вақте ки об поён рафт, чӣ миқдори кирме ки дар даруни ҳаминҷа ҳаст ку ҳамаш боло мебурад. Вақте ки боло буромад, инҳо ширина чӣ хеле гуфтам, мандарин партофтам, савзи партофтам, тарбузу харбуза пучоқора бениҳоят зиёд партофтаги ман метавонанд бо даромада замон канали ман тамошо кунанд. Хоб вақте ки ҳамаи ҳамунҳо ба ин ширинӣ, оби ширин ки рафт, оби ширина хӯрда боло мебурад ки озуқа аст ва ё 10 рӯз гурусна мондагӣ, вақте ки боло мебурад, уже 2 рӯз ба мебурад, рӯзи сеюм, рӯзи чорум ҳамун 5-7 сантиметра, 10 сантиметра лапотка қатъиан хел гирад, агар даруни ҳам ба ягон дона кир намонад, уже ҳамаш ин тарафа мегузарад. Бале, вақте ки вая гирифт, вая чӣ кор мекунад? 1 квадрата 10 квадрат ҷо ба тунук кардагӣ буд ку. Ана баъд ҳамун 1 квадрат метавонад 100 квадрат ва метавонад 50 квадрат. Касоне ки баки агар биогумус тезтар, мисол тезтар расад, биогумусаш тезтар чӣ карда тиҳад? Обработка карда тиҳад, вай кирмоя гирифта мисол ҳамун 10 квадрата 30 квадрат ба ё ки 50 квадрат ба партод ва ё тезтар тайёр мекунад. Барои чӣ? Барои ки ҳаҷми кирм унҷа ба зиёд, ҳаҷми озуқа камтар мешавад. Ин основной технологияи ин аз ҳамин иборат аст ки вақте ки одам гӯяд ки ман бемалолам ё ки ман кирма зиёд кардам, ин худаш як ин хел фикр карда бинем як бизнес аст. Мо ба ҳамин кор машғулем, яъне ки тиҷорати ҳамин истеҳсол кардани биогумус дар Тоҷикистон ҳозир паҳн шудагӣ бомба шуда рафта истодааст. Хоб ҳамин технология ин аз ду чиз иборат аст, аз ду вариант. Якум варианташ технологияи зиёд кардани кирмҳо, дуюм варианташ технологияи тезтар истифода карда гирифтани биогумус. Технологияи аввал зиёд кардани кирмҳо 10 квадрат чӣ хеле ки гуфта гузаштам байни 3-4 моҳ ба зиёд мешавад. Технологияи биогумус тезтар гирам вай аз 3 то 5 квадрат, бисёр 6 квадрат. 6 квадрат бошад чӣ хел? Яъне ки агар 10 квадрат ба 1 квадрат кирма андозем, унҷа ба озуқа бисёр, инҳо полни хӯрда фақат спаринг мекунад, вале ҳамун часпиданаш ҳам ҳастак, инаш ба якдигариш алоқаи ҷинсӣ мекунад ва тухмгузориш тез мешавад. Вақте ки унҷа ба озуқа бисёр ку, вақте ки мисол биогумус тезтар дар кор бошад, унҷа ба 5 квадрат ба ё 6 квадрат ба 1 квадрат партод, озуқа ки кам аст, кирм зиёд аст, барои ҳаёти худашон фақат мубориза, фақат фикру ақидаш дар бораи хӯрдан, гӯшна намона гуфта фақат мехӯрад, барои ҳамун тезтар мехӯрад. Мо ҳозир ҳамҷа ба худаш як 250 квадрат ҷо дорем. Худо хоҳад иншоалло бо худа мо ҳам хел чӣ кардагием ки план дорем, яъне ки ҳамун нақша дорем ки ба миқдори 1000 квадрат насиб бошад. Аввали баҳор ба як ҷо ҳаст ҳозир, корбор ҳамҷа ба рафта истодааст, ҳамҷа ба ташкил мекунем ки 1000 квадрат ҳам хел ҷои парвариш кардани кирмҳо, яъне ки истеҳсол кардани биогумусро ҳамҷа ҷо ба корро ташкил кунем. Биогумус баъд инами 10 квадрат эҷаз? Не, инҷа 20 квадрат. 20 квадрат чанд кило ё чанд литр ҳисоб мешавад? Анамуша чанqa истифода мебарад? Хоб, 1 квадрат кирме ки шахсоне ки мисол сар мекунад, яъне ки оғоз мекунад ҳамун истеҳсоли биогумусро, аввал 1 квадрат гирад, агар 10 квадрата байни 4 моҳ ба аз 10 квадрат ҷо то 800 килоя биогумуси тоза метиҳад байни 4 моҳ. Барои чӣ? Барои ки ва 1 квадрата 10 квадрат ҷо мекунад. Мо инро аз элак гузаронида мегирем, барои ҳамун моба камтар бо мешавад. Деҳқоне ки мисол барои худаш истифода барад, вай ба элак кардан шарт нест. Хай дорад ин пору аст, санг дорад, шифр дорад, ягон чӯб дорад, ягон шиша дорад, ё ки лой дорад, хокам қай мебурад, мусор дорад, ҳамун мусорша гирифта, баъд мо ҳамун аз элак гузаронида баъд ба фурӯш мебурем ки ҳамун
пуле ки аз ҳамун мардум мегирем мақсад ҳалол шавад. баъд бениҳоят чизи ҳамун басифат мефурӯшем ки ҳамун касоне ки мегирад фоида бинад. анам хел бародар. хуб мегузарем ба навбати дигар. кофера талха кне боя ён боши гапарто аҷига ҳозир боя навори зури зурай бале. хуб бардоро мо ҳозир қарор дорем дар ҳамун даруни гармхонаи мо. ман чӣ хеле ки шумо ба ҳамун аввалаш ба саршаша гуфтам ки ман деҳхонам. хуб ман ҳамин маҳсулоти мо яъне ки тайёршудагӣ дар биогумус ман чӣ хеле ки дестед ҳамин ҳосилнокиш бениҳоят хуб шудагӣ. ина мисол тагҳояш уже чинда ва фурӯш бурад. ина дина бегоҳӣ чиндем. ман инҷа ва капелни арашин яъне ки бо қатрагӣ кардагием. ин қатрагия фоидааш бениҳоят калондаст. касоне ки бо дар канали мо агар дар омада тамошо кунад бо беҳтарин ҳамунҷа видеоро тамошо мекунед мебинед. ҳамаша яктакта аз ҳамун вақте ки тухма андохт мондагием аз ҳамун вақт ин ҳамаш биогумуса шуда истодааст. пештар аз солҳои пеш инҷа ба ҳамун чӣ мегӯд он қадар нағз намешуд гапаросташ. ҳамун соли гузашта 60 сантиметр 70 сантиметр шуд бодринго бо ҳамун дору кат карда будем қоқ шуд барое ки заминҳо бениҳоят шӯр шуда афгор шудагӣ яъне ки наркоман шуда аз ҳамин дору ҳар хел дору вақте ки мо поруҳои свежиам мисол оварда замин ба меандозему заминро ҷуфт ё ки ягон ругардон мекунем ки побел мекунем. албатта поруи мо чӣ дорад? газ дорад. аввалаш газ дорад дуюмаш ки мезак яъне ки шӯр аст. барои ана ҳамун ҳосилнокӣ мо хуб намешавад. вақте ки мо ариқ ба об метиҳем ё ки капелни арашини об метиҳем ҳамун чӣ мегӯд вақте ки нам шуд ҳаво гарм мешад газ боло мебурад. вақте ки боло биромад дигар ҳама касалӣ дар ҳамин растанӣ мешавад ва шӯр реша ҳамун шӯри порура питатсия ки кард дигар полни касал мешавад. бо биогумус мана алҳамдулилла худо ба шукр мо намедонам як 25 маротиба мушуд 30 маротиба 30 маротиба дурӯғ аст. як 25 маротиба ё 26 маротиба шуд ҳамин ҳосила мечинем ки ин ҳозир уже тирамоҳа аввали баҳор ба помидор кардаги ман ҳамна як бор дар омада тамошо кунед вообще ҳаловат мебаред. бодин хеле биле бачаҳо кофера гарм кунед набоша хай бодингтон битем. ира маззаш ҳам дига хеле яка бовар кун. бие ин арматуро ин арматуро баромҷон ҳамун чӣ мега ҳамин наворои худона тамошо кардам. арматуро наша нигоҳ кардам ки арматуро арзон на арматуро арзон шудааст. рафтам як пачка арматур харидам ҳамҷа. хоб овардам ира чӣ кор мекунам ман ира теплитсаҳои доим амалкунанда яъне ки гармхонаҳои доим амалкунанда зимистон тобистон и теплитсаҳода худо хоҳад растанӣ мекорам ки мақсад бишавад деҳқонам ку. хоб инаи агар ҳозир гуфтем ки ёдат шибаи хеле шидагия мисола кадена ира ина баландиш 1 метр 90 сантиметрай 1 метр 90 сантиметр лекин и 40 метр дарозай. вақте ки 40 метр дароз кишид ида маҳсулот уха хуб намешудааст. ҳозир ҳамин мутобиқи ҳавои пагода яъне ки тоҷикистонда бениҳоят ҳаво гарм шудааста. зимистон хунуки нағз намешавад. бисёр бениҳоят гарма барои ҳамин сабаб ҳамин помидор бодрин ё дигар растанӣ хуб нашудааст. ай тарафи ҳаво вобастаа барое ки ҳозир ҳамда 10-15 метр худтон рафтем созай айва тараф 10-15 метр созай мобайнаш касал шидагия уже барои чи барое ки ҳамин ду тараф шамол ки медояд мобайн гармӣ местад. агар ана ин агар баланд мондагем ҳозир инаира дарозиш ҳамин мобайнаш ҳозир ина як 90 боша ин теплисои ҳамин ин теплисои як 90 боша ин 390 мешава. бале ин 390 мешава. паҳмишам и агар 5 метр боша ин 9 метр мешава. бале и калон мешава. ҳамин трактор меояд друншта кор кардан мегира бемалол худо хоҳад. вайшам худо хоҳад як лава майда наворда монда рафтан мегирем иншоалло насиб боша. хоб анам хеле ай бародарам бодингаб бодингаб ин бародар ин ҳам поруе ки тайёр кардагием ин поруи тайёр кардагием ҳамёда
даливка яъне ки бо дабавит кардан барои ана ҳамун ира тайёр кардаем. Тарзи тайёр кардани ида бо бисёриҳо мумкина ки ҳоли саволҳо шава бупурсанд ки ака ира пору чӣ хеле дар корай ира ҳамун ин порора основноиш 3-4 моҳа боша агар порӯи истодагӣ абишнамо ягон ямада мепартоем пеши молхонамон дорем ё ки мегирем ҷамъ карда мемонем ҷамъ карда монда боша ҳозирда болош ва қоқшидаи болоша гирифта мепартоем як тарафда барои чӣ барои ки қоқшида шава кирмо намехӯра кирмо дандон надора кирмо ба зарбаи хеле макидан яъне ки хеле макида мехӯра барои ҳамун ранги лой бояд боша ранги лой боша ҳамун порора гирифта 3-4 моҳара гирифта як бор тунук мекунад 2 рӯзда як бор рӯгардон мекунад ки ям буш рава бу вай заҳр меша вақте ки ҳамун буш рафт вай бӯи вай газай ҳамун газаш буброя баъд 2 рӯз пас 2 бор рӯгардон кардан ки ҳамун газаш рава яъне ки намнокишам нормал ишид баъд гирифта як ҷоя ҷамъ мекунад 40-50 сантиметр баландӣ қати нормали кард 2 бор мешӯвая вақте ки шуд и барои якум бор ташкил кардани ҳамин кирмҳо якум бор партофтани кирмо ба обязательно шуштан дар корай вақте ки шуш ҳамун мезакош меравад одам худаш мебинад ки ҳамунҷа мебуроя мерава мезак зар парш мебуроя мерава баъд 2 сутка баъд гирифта ҷо мекунад ин кирмо анами ҳолат қати фурӯхта мешавад ки изишнокиш мана ба дараҷаи олияйда ана инам хеле фурӯхта мешавад ё 2 банан коробкаш 1 квадрат ва як нарх навоша ба ҳамун телефон мақсад ҳал мекунем касе ки занг боша ҳоли ҳамун рақамҳои худмона мемонем ҳамунҷа ба рақамҳо мемонем баъд касе ки маъқулша занг мезанад хоб яъне ки чӣ хел мефаҳмонем мо махсус бародаро барои ҳамун касоне ки ҳамин деҳқона пору мехара ё ки говмол дорад барои худаша агар карданӣ бошад нафаҳмад мо обязательно ба онҳо ёрдам медиҳем ва ана хеле китобҳо дорем мана китоб навистагием ки ин ҳамун канали худамон аст биогумус tjk ҳамин ба даромада агар тамошо кунад ҳамаш ҳастаг мана мехоҳед расаниҳои шумо серҳосил шавад дар ин китоб ҳамаи ҳамун парвариш оиди парвариш намудани ҳамин кирмҳои калифорния ё ки дар расаниҳо чӣ қадар истифода бурдан дар кора ё ки кирмҳо аз чӣ метарсад кирмҳоро чӣ хел парвариш мегирад дар кадом дар 4 фасл 4 намуд парвариш кардан лозим аст ҳамаша нишон дагем хоб ҳамҷаба нависта мондагем бо касоне ки агар дар кор аст ин бо ҳамун 1 квадрат ҳамун касе ки агар кирм харидорӣ кунад аз мо ҳамин китобҳоро мо ба онҳо ҳам хеле бонус метиҳем бале ин китоб барои парвариш кардани кирмҳо касоне ки агар мисол тоҷик забон аст тоҷикиш ким ки o'zbek bo'lsa agar akalar mana shu yerda yana o'zbekchasi ham bor mana biz o'zi o'zbekmiz yaxshigina tushunamiz o'zbekchani просто endi tojikcha gapiryapmiz bir xil odamlar bo'ladi to'g'rimi baronjon bir xil odamlar bo'ladiki misol o'zbek qiynalib yotadida menga ham telefon qilishadi akam demda o'zbekmisiz ha deydi keyin tojikcha gapiraman u qiynalib yotadi qiynayman keyin o'zbekcha gapirsa aka bor ekansiz xullas kasida ma'qul bo'lsa ham o'zbekcha aytaman ham tojikcha kimki qanday xohlasa hammasini beramiz o'zbekchasi o'zbekistondan ustozimizdan keltirilgan mana bu o'zbekchasi lekin buni tojikchasini o'zimiz yozganmiz ichida polniy versiya bor qanday parvarish qilinadi nimadan qo'rqadi hammasi yozilgan zimistonda чӣ хел парвариш мекунӣ чӣ хели ҷода парвариш кунӣ мутобиқ ҳамяй шумода чӣ хел фоида тез мерасона ҳамаш ҳамин китобда нависондагия бародаро хоб саломат сарбаланд бошед боқӣ дар паноҳи аллоҳ бимонед касоне ки тамошо кардан ҳатман я лайк якта подписатсия кунен баъд ҳамун канали мода нишон додем шумода ки ҳамин канали модам бидурен я тамошо кунед бениҳоят дастгирӣ хуб мешавад аз шумо номеротон гап назадем хеле шумо вақте хилош намебинад номери мара мебинад занг мезанад номеротон хеле дар наки бор гап назадем номерон бародаро бале китоб дам ҳастай иҷоз як бор хе нишон метиҳам ана не экран меброяд просто 900 17 22 25 900 17 22 25 бояд ягастай 900 900 35 900 900 35 адресам я бор дигар таkror кунед ки адрес шаҳри бохтар нояи вахш ҷамъияти тоҷикобод
کسی هم قلبی و داره مقصد خودش میاد کسی که مثال قلبی نیست خودشون بیان بینن بهتر و خوبتر میشوده. این شهری بختر پیشینه شهری قرغون تپه میباشه. خب سلامت سربلند باشید. باقی در پناه الله. همه گفتگی و پادپسره چای خنک نشود کافی قطعی خیلی کار بره. دوستانی عزیز дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат.